барои тарбиятгирандаи Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистон Отабек Раҷабов ин ҷамъ омад. Маросими ҷанбасти солонаи Федератсияи Tajmmaf хотирмон анҷом ёфт. Як бора ду унвон. Беҳтарин варзишгар миёни сину соли аз 18 сола боло ва нахустин маротиба дар таърихи варзиши меҳан касби унвони баландтарин, яъне шаҳодатномаи устоди варзиши байналмилалиро дар ҳузури намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат, роҳбарият ва аъзоёни Федератсияи мазкур, беҳтарин чеҳраҳои варзиши меҳан ва намояндагони васоити ахбори омма соҳиб гардид. Ташаккури зиёд ман Раҷаб Отабек соли 2021 аз тарафи Федератсияи Tajmmaf ба мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардем ва сазовори медали тилло гаштем. Реҷои мо амин аст ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда ва парчами Тоҷикистонро боз ба қуллаҳои баланд мебардорем. Дар қатори Отабек Раҷабов ҳамчунин дигар аъзоёни федератсия ҳам аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар барои дастоварди шоёнашон ҳар яке ба хоси худ унвонҳои беҳтаринҳоро касб намуданд. Сароғоз намояндаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуда дастовардҳои варзишгарони кишварро аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ шоистаи таҳсин хонд. Инчунин роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон Даврон Ҷураев зимни баромади худ аз дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти варзиш бештар таваҷҷӯҳ кард. Гуфта шуд ки шароити омода кардани варзишгарон ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар Тоҷикистон ба сатҳи баланд расидааст. Мо бояд аз ин гуна имкониятҳо истифода бурда ба хотири парафшонии парчами Тоҷикистони азиз кӯшишу талоши бештар намоем. Дар ин маросими бошукӯҳ намояндагони Федератсия аз иштирок ва дастоварди тарбиятгирандагони худ маълумот дода, сипас шуруъ аз 3 чорабинии варзишӣ, мусобиқаҳои кушоди шаҳрӣ, минтақавӣ, чемпионатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионатҳои кушоди Аврупо, ҷоми ҷаҳон, чемпионатҳои осиёӣ то дар раддабандии созмони байналмилалии муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ мақоми аввал касб намудани варзишгарони тоҷик тариқи ролики видеои навори ҷолиб намоиш дода шуд. Қайд кардан ба маврид аст ки варзишгарони Федератсия аз чемпионати ҷаҳони соли 2021 байни наврасони 12-17 сола ки дар шаҳри Софияи Булғористон баргузор шуд, бо 1 медали тилло, 3 медали биринҷӣ ба ватан баргаштанд. Инчунин дар чемпионати кушоди Аврупо байни ҷавонон дар шаҳри Қазони Федератсияи Россия варзишгарони тоҷик соҳиби 2 медали тилло ва 4 биринҷӣ шуданд. Дастоварди варзишгарони ин ташкилот ҳамчунин аз ҷоми ҷаҳон байни калонсолон дар шаҳри Прагаи Ҷумҳурии Чехия ва чемпионати Осиёи марказӣ дар Ҷумҳурии Узбекистон назар аз арзёбӣ гардид. Зимни чорабинӣ ба 11 нафар варзишгари ин федератсия аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш шаҳодатномаи устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. Аъзои Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар Отабек Раҷабов дар раддабандии ҷаҳонӣ байни ҷавонон сазовори ҷои якум, Беҳрӯз Хуршедзода байни ҷавонон сазовори ҷои дуюм ва Хуршед Қудратов дар раддабандии ҷаҳонии Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта байни наврасон сазовори ҷои аввал шуданд ки ин дастоварди беназири варзиши кишварамон маҳсуб меёбад. Беҳтарин клуб дар соли 2021 клуби муҳорибаҳои касбии Динамит эътироф гардид. Чеҳраи расмии Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии мамлакат Лоиқ Раҷабовро интихоб намуданд. Беҳтарин варзишгар дар 3 сину соли наврасон Хуршед Қудратов интихоб шуд. Дар сину соли 18-20 чун қайд кардем Отабек Раҷабов ва аз 18 сола боло Ҷовидон Маҳмудов. Беҳтарин варзишгар дар соли 2021 эътироф шуданд. Имсол варзишгарони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистонро чемпионати ҷаҳон интизор аст ки он моҳи январ дар шаҳри Абу-Даби Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мешавад. Марҳилаҳои омодагӣ тӯли якчанд моҳ аст аллакай давом дорад. Чандин мураббиёни баландихтисос тамрин медиҳанд ба варзишгарони мо. Инчунин қоидаҳо якчанд семинарҳо барои қоидаҳои байналмилалӣ ҳамун чемпионатро риоя кардан гузаронида шуд. Федератсияи Tajmmaf барои дар сатҳи олӣ иштирок кардани варзишгарони мо бо сару либоси аълосифат таъмин намудааст. чӣ тавре шумо мебинед аз нигоҳи сифат хеле олӣ аст. ҳам мато, ҳам ҳар як часпаку риштае ки дорад хеле босифат духта шудааст, то ин ки варзишгарони мо камбудие надошта бошанд. ҳам барои тамрин, ҳам барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон ҷавобгӯ ҳастанд.
либоси аслӣ мебошад, чунон ки ҳар як варзишгари футбол ба худ либоси хос дорад, ҳар як даста. Ин либоси дастаи мунтахаб мебошад. яъне ки дастаи мунтахаб ки ба абудаб мебараванд бо анъанаи либос баромад мекунанд. дар охири чорабинии нишасти матбуотӣ баргузор шуд ки хабарнигорону роғибони ин риштаи варзиш ба суолҳои худ аз масъулини соҳа посухҳои мушаххас гирифтанд.